Дуруд ҳамватанои азиз, бинандагон, мухлисо ва шунавандагон. Умедворам, ки якояки шумо хуб, сиҳат, саломат, сарбаланд ва хонаобод ҳам бошед. Имрӯза як савол барои ман пайдо шид. Бояд ҳақиқата бигем ва хафа нашед. Ҷои хафагишам нест, яъне ҷои ҳақиқат аст. Миллатро кӣ ба ин рӯз овард? Раҳмонов ё ки мардум худаш худша ҳамин рӯзда овард, расонд? Гуфтаги саволда ростӣ як ҷавоб пайдо шуд барои ман. Ман бештар миллата, яъне ман бештар миллата мегӯм, ки худаш худша кард. Ана мошини полицай будаста, булбулакош гирён. Ба ҳар ман мегӯм, ки миллата худаш овард ба ин рӯз. Ман ҳамин рӯз бисёр дар ҳамин бора фикр кардам, ки чаро миллат ин қадар унижен шид рафт, гуфтагӣ чизда. Барои чӣ? Барои он ки як одам пешам омадагӣ буд ҳамин рӯз, камтар суҳбат кардем. Кадоме занг зада монд, кадоме занг зада монд. Ӯ нос мефурӯхтааст, кадоме ин кадоми дигар бо кадомеро носша ёфтааст, бояд носа фурӯшанд. Нос носи мекашидагиам Тоҷикистонда, ҳамин як кило қоқиш ҳамун 30 сомонай, 40 сомонай, 50 сомонай, ҳамин қадарай, яъне ки 5 долларай агар бирава. Баъд и занг зад, дида, гуфт, ки чӣ кор кард? Гуфт, як одамда бидаст, адресават кардам. Гуфт, ха, гани чӣ кина мегирем? Гуфт, чанд сум будааст? Гуфт, гуфт 700 сум як килош. Ним кило бигирӣ, гуфт, 400 медодааст, як кило агар пурра бигирӣ, 700 медодааст. Аз ин дига арзон намекардааст, барои як кило мегирӣ. Баъд ман шиштам, фикр кардам да, чаро ай Раҳмонов менолем? Гуфтагӣ савол пайдо шуд барои ман. Оё дар ҷои Раҳмонов дигар кас меомад, зиндагии шумо зур мешид? Яъне ки ин кор намешид, имрӯза зиндагитон намешид, тағйир меёфт. Бибинед, дӯстои азизам, одам бозор мерава, хар мехарада. Як одам мерава бозор, хар мехарад. Чӣ ба гов намехара? Чӣ ба бигем, ана биз намехара? Омада гирам, дӯстои азизам. Чӣ ба мирғ намехара? Чӣ ба хар мехара? Барое ки эҳтиёҷ дорад, яъне хизмати харда. Ва ҳеҷ вақт одам хара харида оварда дар хонааш дар болои оғил баста, дар пешиш дигар гуфти ҳамн гапо. Нуш немат намереза, бимона бига ки на харҷон тра у соҳиб азоб медод, ина ма соҳиби навтам, ма тра фақат хӯрокат метам, ту бихи хӯра. Не, ӯ аз ӯ бояд истифода барад. Яъне ки мо миллат аму нақши хард ҳастем да, любой хазайн ки боша болои сари мода моро мехоҳад истифода барад, барои истифода. Дигар ягон чизи дигаре ки бигем хеле моро биховонаву ё ки намедонам истироҳат бошему ғами моро бихӯраву, не. Одаме ки хар мехара барои ғами хара хӯрда намехара, ва одаме ки хара мефурӯшая ӯ раҳми ӯра карда намефурӯша, ӯ просто эҳтиёҷиш бучидагӣ аст харда. Фаҳмидӣ? Эҳтиёҷиш бучидагӣ аст мефурӯша. Яъне ки мо ҳамун нақшем, ҳамун бигем ки кадоме ки омад, ман фикр намекунам баъди Раҳмонов намеомада, ҳамун сол дигар кас меомад ва ҳоли тоҷик хуб мешид, зиндагиш хуб мешид. Ин чизи бача узр. Охир ҳамин телефонмонакам бигем ки ғалтид. Кай шумо як қубча манзарат мехоҳем барои телефонмонак ғалтиданаш. Яъне ки дигар касам биёя ё дигар касам мебуд ҷои Раҳмоновда, барои нави эҳтиёҷ ҳал кардан будем. Ҳеҷ ка ғами моро намехӯрдам, чуноне ки як одам хар бихара ғами хара хӯрда намехара, барои эҳтиёҷш мекунад. Баъд бараш дар шиштагӣ бача буд. Баъдам та гап-гап кардем, гуфтам ки чӣ хел омадӣ худат? Гум ки гуфт виза қатъӣ омадам. Гуфтам аҷиб, чанд сум кардӣ ду дар визата? Гуфта хеле пурсидам, 20 000 сомон гуфт. Ма просто ку шок да задам да. 20 000 сомон як виза, 2000 доллар як сола пули маълиме ки дар мактаб дарс метад. Чӣ кард трагум? Ҳам Тоҷикистон даму мекардаги, ҳам фирмо 20 000 сомон виза кард гуфта. 20 000 сомон, 2000 доллар. Гуфт аввал 1,5 та гуфтан, 1,5 та додам, баъд бо даводав бо 1000 сум, 500 сум, 1000 сум, иҷабра уҷабра, хулас 20 000 ма гирифтам. Баъд барои ман савол пайдо шид да ки ҳамин мо миллат хидмон ҳамин рӯзда овардастем ё Раҳмонов моро оварда истодааст ҳамин рӯзда? Чаро як одами нос меёра мефурӯша, носа килоша таи 200 доллар мебара, як визае ки арзишаш 180 доллар 2000 доллар нарх мекунанд мемонанд ира. Майли ноширгӣ чава як баробар бихӯ, майли заҳри тана чава ина 2 баробар бихӯ, 180 долларай обши ҳамаш. Ин мардак 2000 доллар гирифта истодааст, 12 баробар зиёд. Вақте Россия рафтам як замоне, дар Россия ҳамин мардуми посредник болои посредник ғалтидагӣ буд. Кадом ҷавони айдасташ айдаанаш гап меброя, против мехеза посредникда, ура ба сарша рекет меёранд, худи тоҷик мекуна ин кора, тоҷикистонӣ. Ё набоша ӯ милисои взятка медодагӣ доранд, взяткара метаҳанд ки то кунамро депортатсия кунанд. Барое ки дар Россия бачаи гапзан дар дуруни стройка ва дигар ҷода дар кор набуд. Яъне дар Россия посреднико ғулом дар кор буд. Баъд савол пайдо мешавад, Раҳмонов болои сари мо да гашта ин кора кард Ё ки мо худмон ҳамин миллат ин ҳамин аҳволда овардем. Чӣ карди кора? Дар ҳолати дар Россия як посредник мешава, вақти гап мезанӣ сразу ба сари тира ё рекет мегира меёра, ягон миллати бегонара тира бояд битарсонанд, бишнонанд, ту гап назанӣ, ту ура дуздиша нагӯй. Ё ки милиса доранд, милисое ки ҳамун взятка метаҳанд ҳар моҳ, ай сари рабочиҳо пул метаҳанд ҷамъ карда. Бо уҷа хеле хеле долиам буд ҳаққи милиса, ҳаққи участковой. Бо ҳамун сразу вақти ойлик доданда мега о ина 200 сум ҳаққи участковой мегирам, о ин тараф мемонам. Ай ҳама 200 сум ҳаққи участковой буд. Ай пули худат гирифта участковоя тарафи худаш харида, рӯзе агар ту гап мезадӣ, тира бо унам участковой оварда депортатсия мекунам. Бо тура мегуфт ки унамура биги депортатсия ка бико. Дар Россия артистам рекет будааст, миллоам рекет будааст. Мара ба сари худ мо овардан. Бегона не, хеши худам. Я шапалоқиш зада будам. Ба сари мара рекет файрод кард. Мегӯ ки Россия ай худораҳматӣ бобошон мондаги, ай оз мегирам дар намҷа кунам та депортатсия мекунам, мега. Мара ба депортатсия метарсонам. Ман гуфтам гӯш кака, ман иҷа ғуломӣ наёмадам ки мара ай депортатсия битарсонӣ. Ман просто меҳмонӣ омадагиам. Имада 100 солам ҳамин Россия дар кор нест. Ту ки мара битарсонӣ. Яъне тоҷик тоҷика аз замон гӯшнамондан тарсонда ғулом кард. Ина боғалти мошаргит шавад буд. Тоҷик тоҷика ё мехапӣ, ё матра чората мебинӣ. Тоҷик тоҷика тарсонда аз гӯшнамондан, аз Россия ихроҷ кардан ғулом кард. Дар дохили Тоҷикистон имрӯза тоҷик тоҷика бигем ки як визара дар то 20 000 сомона карда истодааст, фирма карда то 20 000 сомона як виза. Аввал 15 000 мегиранад наличи, баъд аз ӯ баъд бо мекован устостай наида дар кора, навда дар кора, брачка наиҷашда дар кора, наиҷашда дар кора. Хулас 20 000 мешавад визат, 2000 доллар мешудааст. Кӣ кира ғулом карда истодааст? Худмон худмона. Ма тира ту мара унау наура ишишам ком кадомера ёфт, аммо сраза бояд бикана. Бигем ман як чиз мегӯм да ҳамватанои азизам, ба ҳамин худованде ки халқм кардааст қасам мехӯрам, рӯзе агар қудрат дар дасти ма бизана ку, айнаму соли 90 қатъи Эмомалӣ чӣ кор карда омадагиен, кадоми дар ҷиноят даст задагиен ку, ҳаматон кадомит ам миллата кидат карден, кадомит фанд карден, кадомит ай меёр зиёд ҳаққи гирифтагӣ ҳастен, унаму фирмаву мирмаву ва ғайрот ку ҳамата ку Вася иди сюда. Инам чӣ хел иззат ҳамона кардем ку биромадан видео кардан ки инам қадар пулои моро гирифтана кора буд накардан гуфта. Ва наму хел бигем ки Вася файродат мекунам, нам хел Вася мешинӣ, наму ҳамаи ҳаму коғазода бигем ки ҷавоб метиҳӣ. Ҳамаш ҳар як кори кардагитонда, ҳар яктатон. Барои ҳаму Ин чизеро набинем, ки о Эмомалӣ воля дода мондасту мо якдигарро таҷовуз мекунем, коромона буд мекунем, мебироем, мерем, тамом, дига чӣ фарқ дор охи? Не, шумо коротона буд када биромада рафта наметонед. Шумо вақт соаташ мешава, посреднико дар Россия одаморо кидать кардагиен ва ғайраҳо. Ҳаматон, ҳаматон, кадоме ки дар ҳами хиёнат, кидать и миллат, ҳами ғасби миллат, ғорати миллат даст карден, ҳамат ҷавоб метиҳед. Ба Худо қасам гуфтестам, ҷавоб метиҳед. Ягон тат ягон ҷо гирехта наметонед. Ё ущерби миллата восстановить мекунӣ, хонаву дарта фурӯхта восстановить мекунӣ, ё ки восстановить мекунонем кор фармондатра, то ки нами ущерби мардумат восстановить кунӣ, наму дуздидагитона. Ин чизе нест, ки бесоҳиб мондеста бошава, о биген, тамом, хай буд, вақти замонуш кардем. Не, ман да бағалта вақти замон намешавад. Барои ҳамо пеш аз як кора кардан ҳар як тат фикр кунем, ки ман нами одама пулша гирифтим, нами одама фан кардестам, нами одама ғорат кардестам, фардо агар ҳукумат иваз шава, ман ҷавоб метам гуфтагӣ савола худа да бите. Албатта, ҳукумат иваз шава, ту ҷавоб метӣ. Хеле 1%, 2% не, балки гарантияи 100% қатъи ҷавоб метӣ. Ҳар яктат, ҳар як посредникот ва ғайраҳот ҷавоб метӣ. Барои ҳамин, дӯстои азизам, иҷа ман гӯем, ки бештар Раҳмонов неву, балки солҳои пеш, мисол гирем, мо солҳои мо мегаштем дар ин тарафу тараф, воқеан Раҳмонов чен я паша бигем, ки қадр надошт, чен я паша. Ҳамин тоҷикистонӣ мардум Раҳмонова чен я паша эътироф намекарданд. Вақте дар Ӯзбекистон масҷида бастанд, ба сари ӯзбекҳо механдидем. Мегуфтанд, наймудам хелниқ бигаку мевардорем, ай почаш кашол мекунем. Унау замоно буд. Раҳмонов никтотарин инсон буд дар Тоҷикистон. Раҳмонов ай охирон якм буд дар никтогӣ. Аз уда як ҳарбӣ қадр дошт, як военный қадр дошт. Анаму замон мо худмон худмона чумо кардем, омадем ва ҳозир ҳамаи ридагимона дар куни Раҳмонов шакидестем, ки Раҳмонов ридагиира не. Ҳамватанои азиз, ира тупа туғри қабул кунем ва мо пешаи Раҳмонов худмон худмона зачумарить карда, дарбадар карда, кишта, қатл карда ва то имрӯза и кормона дар Россия давом дода истодем. Тоҷик тоҷика киштан, тоҷик дар сари тоҷик рекет овардан, тоҷик тоҷика кидать кардан, посредник шава, як гапзан боша, агар ӯра гирифта бигем, ки нобуд кардан набояд дар иҷа боша. Яъне ки ин чиза мо давом додем, омадем ва имрӯзам ҳамун кӯдакам, ҷавонам, ман пурсидам, ҷавониёша 20 000 сомонша, 2000 долларша гирифтаин барои як виза кардан. Ин кори шӯхӣ нест. Ва имрӯз дар дохили Аврупо 1 кило ноза то 200 доллара нархша қариб хезондаем. Наркотику тари қимат нест дар Аврупо. Ҳамун нашае ки мекашӣ ку, ӯ тари қимат нест. Я мекашидагиш 20 злотай, яъне ки 5 долларай як мекашидагиш. Аку хеле чи айку, оригинал неву, хеле заменитель чи мефурӯшанд, магазинода мефурӯшанд, 20 злотай. Мегум ку, нашау тари қимат нест. Ки носа шумо. Шумо як ҷода тоҷик, як тоҷик як эҳтиёҷ да бағалта ку, то уро агар то до конца натиқениш ку сар наметен. Не, дай намиҷаш меқапен, айноми эҳтиёҷ наму истифода мебарен. Ба худо истифодаш мебарем. Баъд ма гуфтам ки офарин ами Раҳмонов дабдаст агани то ҳозира. Агани и молодец будааст, а бача дар дасти шумо як нос задааст, я ҳавол кадестен. Оли власт не. Як носа да я ҳавол оварден. Оли власт дар дасттон мезад, чӣ кор мекарден шумо? Шумо чӣ кор мекарден? Як виза дар дасттон задааст, кишвари я дигар да виза кардан. Шумо дари $2000 хезондаен нархша. И бовар кунед, и Раҳмонов оли хела мужик будааст агани. И хела мужик будааст, оли ҳеҷ кор накардааст. Хафа нашед. Ҳамин ҳақиқата бугӯ. Ин 30 сол қудрат да истодааст, оли хела мужик будааст. Ҳай гуфтум, хонатон бисӯза, и шумо пеши мо як проблема овардин ҳардат гуфтам. Биё гуфтум, абе таб куй бихайҷа ки ба худо и шуморо ма шунавида девона шидам ози. И чӣ кунтигӣ аст гуфтам. И бечора инаи бача гуфтам барои Аврупо меом, хиёл кардааст дар Аврупо коридааст мондааст. Ина ки мурда ин такси кор мекуна, рӯзи дроз такси кор мекуна, моҳона пули арендаи такси мета, моҳона налог меспора, моҳона ҷои хоб мета, моҳона бигем ки хӯрок мехӯра, ҳамаша агар биброрӣ бечора да мемона 200-300 доллар пулш мемона. Ан агар 200-300 доллар як соли дига ӯ кор карданаш дар кора як сол ки то ки ӯ $2000 биброра. Оли бо ӯ документ меспора, бо иҷа ягон посредники дига ӯро ба қаб мекуна, мега ма карта побитд мекунам, бо ӯ мегира, бо 2 соли умри дигаш дар карта побит мегзара, то ӯро мегира, кор мекуна, иҷа мета. Шумо миллат якдигаритона ғулом кардагien. Ҳаётша барои шахсии худтон ғулом кардагien. Бояд ӯ кор кунад, тура барои виза бигирад, туда $2000 бита, бия дар иҷа документ кунад, бо пул бита, бо аренда бита, ҷои хоб бита. И гудак чиш мемона и ҷавона? Мегум ҷаи чӣ кор пор кардӣ ягон чӣ? Мега хай мешава, худоро шукрш ҳаму. Мегум чӣ хел кор кардести? Ку кор борот соатот чӣ хеле ай? Мега ками 12-15 соат мегардам дар кӯча. Нагардам, мега оправдат намекуна и пули чира. Ӯ гудак 15 соат дар иҷа мошин қатӣ мегарда, 15 соат. Як сутка 24 соат, 24 соата як ним сутка гуфтем, ними зиёди суткара мегарда ки то ки ӯ арендаша ҷамъ куна, моҳона арендаша биброра, то ки ӯ ҷои хобша биброра, то ки ӯ хӯрокша биброра. Инсоф ҳам дар кор будагист. Ё шумо мурданӣ нестед. Дар гапзаниётон авзу бисмилло ай даҳанотон дур намешава. Ку камбуди гапзанотон гап намезанени камбудиёра. Ку камбудӣ мековен ку. Ине аҳвол будааст инаи миллат. Инами қадар фурсат ёфт, бояд гирд атроф будагиша чумо куна, зачумарит куна, бишнона, қарздор куна, бояд ямр чумо боша, баъд я бегонаи дидагӣ чӣ мекуна? А мега ай миллати чумо, ай мега ира бабин. Биқабш ғуломш кадан бигӣ. Биқаб ғулом кадан бигӣ. Барое ки мо худмон карда истодем. Ҳамватаном, худмон карда истодем. Бо валлоҳи бародар мега. Кадом бародар? Аз кадом бародар таъриф мезанӣ? Чӣ хел бародар? Ма туда бародар бошам, ту да ҳаққи ма ҳамин равора мебинӣ? Ё ӯ туда бародар бошад, да ҳаққиш ҳамин равора мебинӣ? Ё ҳамватан, кадом ҳамватан? И ҳамватани ту бошад, ту паданала $2000 мефурӯшӣ визара, кори кардагита, $180 чиза. Тамоми ҳамун чизош хати $180 масраф мешава. Ту $2000 мефурӯшӣ да сари гудак. Лиш бабля куни бевата сер кунӣ. Ами ай худовар норӯз дорум, я бор дар дасти ма бизана ами қудрат. Ба худо қасам. Ай баҳри номардош агар нагузаштам, ку чизе мегӯй бугӯ. Фарзанда, насла, миллата то агар мард тарбия накунӣ ку, и хел заиф тарбия кардан қатъӣ. Ватандоритам дурӯғ аст, миллаттам дурӯғ аст, ватантам дурӯғ аст ва худтам дурӯғ ҳастӣ. Ва онам Аллоҳи гуфтагитам дурӯғ аст ва биллоҳи гуфтагитам дурӯғ аст, риштам дурӯғ аст, намозтам дурӯғ аст, тамоми чизат дурӯғ аст, тамоми чизат фейк аст, фейк. Вақте ки миллата ба ғурур тарбия намекунӣ, миллата правильно рада намемонӣ, миллат якдигариша эътироф намекуна. Вақте мебина миллат да як чиз ниёз дора, аз ниёзи ӯ оддитарин чиз ид меояд дар Тоҷикистон, нархи 1 кило гуфти ҳамун гапо писта 80 сомон дар 280 сомон мехеза. Мегӯянд ид дорем. Кадом ид? Савол битехидада, кадом ид? Ки қадри ида донистестай дар ҳамиҷа? Кадом ид? Боз ҳар қатъи динам борак мегӯянд меянд. Кадом ид қадри ида донистестен? Ягонтад идотона ҳурмат намекунед. Бояд унаму момент, унаму камбағала 2 баробар бояд пулша бигирӣ, 3 баробар бояд пулша бигирӣ. Барое ки фардо тура ҳа салом алейкум ҳоҷит биган. Ҳаҷтонам дурӯғ аст ҳаматона. Бовар кунед. Ҳаматон ку фейкед. Фейк. Дар ҳолате ки миллата ба номус тарбия намекунед. Вақти миллат мебина ки як бародараш да як чиз ниёз дора, аз худаш гузашта ҳамун чизе ки дора дар ҳамун намета, дастгириш намекуна, яъне поддержка намекуна ҳамура аз худаш гузашта. Ӯ вақт шумо худтона миллат нагед. Миллаттон фейк аст. Тоҷики тоҷдор наген. Хафа нашед. И чиза наген дар ягон ҷо. Айб аст. Айб. Ҳоли наму қумандони Акмалам худи тоҷико фурӯхтанаш, худи Тоҷикистон фурӯхташ. Як таи дига оно Абдулҳамиди дига дар уҷа ҳаст. Намуам рӯзи дурӯз ним соат авз мекаша, баъд калимаша сар мекуна. Ба худо қасам, ҳамаш биз гардан намедодаги ҷавонора фурӯхтанд. Унаму Акмалам гардан намедод, пас наёмад. Унамура ку тоҷико фурӯхтанд. Худи тоҷико аз ин тараф тоҷики Тоҷикистон, аз ӯ тараф тоҷики Афғонистон. Унам Патхалимо фурӯхтанд, унамура нобуд карданд просто. Имрӯз пага Аҳмадшоҳи Масуда мефурӯшанд. Нами Аҳмади Масуда мефурӯшанд. Тамошо кунед. Нами фарзанди Аҳмадшоҳи Масуда, Аҳмади Масуда мефурӯшанд. Агар нафурӯшанд, дар рӯи ма туф кунед. Барои чӣ? Барое ки тоҷик, тоҷикистонӣ ё ки тоҷик барои пул шида ку, барои пул шида, барои ами акаш биган пулш бидан. Бовар ки тамоми зиндагиша мета. Тамоми зиндагиша мета. Яъне барои чӣ? Барое ки аз хурдӣ беномус тарбия мекунем ӯра. Беномус. Баъд мо мегӯем ки а Раҳмонов, а Раҳмонов. Не, ман ҳамин рӯз фаҳмидам, ки баъд аз ҳамин коро ва Россия ва ғайра коро ҳамин рӯз бисёр фикр кардам. Агар Раҳмонов 20% гунаҳгор бошад дар ҳаққи ҳамин миллат, ки нами аҳвол доомад зад, яъне ки 20% гуноҳаш ки сар дод миллата дар ихтиёри худаш монд. 80% агар ҳар яктат худат гунаҳгор набошен, ку чизе мегем бигем. 80% гуноҳ дар калаи худтона ва худтона ислоҳ кунед. Худтона ислоҳ кунед. Пул да кун натен. Ба амеди пул шида, ба амеди 4 танга кор мекунам гуфта ку миллати худтона нафурӯшед. Барои намо ватанфурӯш иҷа як Раҳмонов нест. Ватанфурӯш кулли миллат аст. Кулли миллат ҳам миллатфурӯш аст, ҳам ватанфурӯш. Аз наму рӯзи дуроз дар масҷид авз мекашидагиё саркардагӣ, ки фурӯхтан омадан, ин миллата пулша хӯрда омадан, имрӯз дингуз задан ва инай духтурот ки имрӯз дингуз задан, фардо милисоот уже нимаш дингуз задагӣ ҳастанд, бо ним мондагиш дингуз мезананд. Чоҳкан зери чоҳ, чоҳе ки худшон сохтанд, хонае ки худшон сохтанд, система худшон ози зиндагӣ карда натониста истоданд. Дар ҳолати нам хеле танг омад. Барои чӣ? Барои ки ҳама якдигарро кидат мекунанд. Ҳеҷ ка ҳеҷ када боварӣ надорад. Ҳеҷ ка ҳеҷ када боварӣ надорад. Медонӣ намира. Ягон инсон ягон инсонда боварӣ надорад. Бо ман гуфтам ки визаи Полша қатъ омадӣ? Гуфт не, мара визаи Литва кардан омадам. Гуфтам намешид визаи Полша бигирӣ? Гуфтааст ки уҷа хоино зиёдтан, мо у тараф виза намекунем. Яки нарай бо тарафи хоино шай. Ина мо хоин ва миллата кидат карда пулоша гирифтестан, о дӯсти миллатан. Аз як гудак 20 000 сомон гирифтааст, аз як ҷавон, ӯ дӯстии ҷавон аст. Ва ман мегӯм ки ту паданалат иштибоҳ кардӣ, ман хоини ҷавонам. Логикаро фаҳмидесте? Логика. Саломат сарбаланд бошед. Манам қадар мегӯм ки дар болои сари худтон кор кунед, худтона ислоҳ кунед, якдигаратонро ҳурмат кардана ёд бигиред. Вақте ки ӯ туда дар кор аст, бародарҷону намедонам фалони чиз аст, вақте ки дидӣ ки ӯра контрол карда натонистести, ғуломат нашидестай, ӯ душмани ту нест. Ӯ нари унамо ватане аст ки яъне ки ғулом намешавад, на дар ту, на дар дигар кас. Яъне поровно меиста. Миллата бояд тарбия кунӣ ки ба якдигараш ров набеста, паст баланд нашаванд, иш ғуломи иш нашаванд. Дар ҳамаи ҷо кӯшиш кардани ғулом кардани якдигар аст. Ман шеф бошам, ту бояд маро подчиняться кунӣ. Ман дар болои ягон ки шеф нестам ва ягон ки дам подчиняться намекунам. Ҳамара чӣ қадаре ки хидмат медонам, ҳамон қадар медонам. Ман чанд қа хидмат ҳурмат мекунам, ҳар як инсонро ҳамон қадар ҳурмат мекунам. То он вақте ки инсон перепутат накунад. Сахти бад. Баъд мегӯм ки бародар ай пайи зиндагӣ чӣ. Не ки агар ӯ инсон прав боша, агар мани прав бошам, ман мегӯм мебахши бародар, иштибоҳ кардем, иншоалло ин тарафша рост мекунем. Барои ҳамо ҳеҷ вақт кӯшиш накунед як ҳамватантона ғулом карданда, ё ки як ҳамватантона стройка бурда ӯра кор фармонда аз болои ӯ процент ҳақ гирифтанда. Ҳеҷ вақт ин корро накунед. Кӯшиш ки ҳамватана дар стройка боша, ай стройка бирораш. Кӯшиш ки ҳамватанта боло бар. Ман миллион бор гуфтам, эй инсоно, 30 сол дар Россия ҳеҷ ки нашидем. 7 сол, 8 сол мешавад дар Аврупо ҳеҷ ки нашидем. Ҳолиям ҳеҷ ки нашидем. ва давомшам ҳеҷ ки намешем, агар инами рафторомон боша, агар инами рафторомон боша. Инамитари пора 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 мегардем. Чорта ду тараф, чорта ди тараф, дута ду тараф мегардем ҳамтари. Бо ҳам байни чор кас ҳар кадомиш алоҳида худшон. Хонатон обод боша, ҳамватанои азиз. Бовар кунед, ҳамин рӯз ҳамин чизоро шунавида хеле фикр карда ман гуфтам, бес қатъи ҳамватаном як гап занам. Гап назанам намешавад. Мо Раҳмонова ранг як қисса кардем да. Як қисса мегум, тун ҳамин Раҳмонов айнан ҳамон қиссада туғрӣ мегирад. Як зан ҳомиладор мешавад дар як шаҳре, бисёр шаҳри қашоқ, ҳеҷ чӣ надоранд одамо, нони хӯрданшон аз ин рӯз ба он рӯз ҳила меёвад. Яъне кам зиндагӣ безеб кор мекунанд, ҳила зиндагӣ. Баъд як фолбин аст, ама олим аст, кадом мега, ки агар ҳамин бача таваллуд шава, калон шава, ҳамин қишлоқ аз тамоми ҳамин минтақара, мега, ҳамин шаҳра аз тамоми танқисӣ мебарорад, бойтарин минтақа мекунад ҳамин минтақара, ҳаматон бой мешед. Ин мардум ҳама кора мемонанд, димби ҳамун занака мегиранд. Ӯ занак гудака таваллуд мекунад, мардум худаш намехӯра, оварда дари гудак мехӯронад. Гудак калон мешавад, ҳеҷ не ки мардум бой шавад, фақат мардум ҳами ёфтагиша дар ҳамо ӯра мепӯшонанд, обозӣ медронанд, ҳами эркаш мекунанд. Не ки ҳар рӯзуда мегӯянд, ки ҳамо фалонӣ гуфтагӣ буд, ки калон шави, агар ту қишлоқа аз ҳамин минтақарам шаҳра аз тамоми камбағалӣ мебарорӣ. Ӯ гудак аз хурдиш ҳамин чиза шунавида калон шудагӣ аст, ки ман калон шавам, ҳамара бой мекунам. Дигар дар пеши ӯ бача рақсидан, бозидан, шоҳ гуфтан, боло бардоштан, ӯ хов рава, ӯро массаж кардан, эҳтиром кардан. Калон мешава, ҳеҷ нест, ҳеҷ не ки шаҳр бой шава, ӯ калон мешава. Баъд як рӯз ҳамун малоико меянд, мегӯянд, ки ба шакли одам меянд, мегӯянд, ки ҳамин замине ки аз ҳамин оточат мондагӣ заминора, ҳамеора, мега, як ҷуфт карда картошка кунӣ, савзӣ кунӣ, пиёз кунӣ, зиндагӣ да намешава. Мега, ман намекунам ҷуфт, ман мега, ман шаҳра бой мекунам. Вале ман ҳам хеле одамам, ки ҳам шаҳра бой мекунам. Ҳеҷ не ки бой шав. Як рӯз дар чоҳ меғалта, дар чоҳ меғалта. Ӯ ҳам қадар эрка шидагӣ аст, ки ӯ доимо ҳамун интизор аст, ки мардум ӯро бояд хизматша кунад. Ҳам чоҳда меғалта, мешина, ки мардум бояд бия ӯро хизмат кунад, бироранд ай чоҳ. Ҳам дурун чоҳда баъд мембира дурун чоҳда. Ва мардум мурдаша меёванд, мебаранд, гуруш мекунанд. Мардум аз 30 соли умраш ба рақс бозию ба ҳамун бардоштани ӯ мегзарад, ки каю калон чӣ мешавад, каю шаҳра бой мекунад. Мо ҳам имрӯз ҳам хеле кадестем, 30 сол мешавад, Раҳмонова бардоштестем, ки оли Тоҷикистона свет метавад, зиндагиро хуб мекунад. Баъд мембира, ҷонша худо мегира, мембира дар ӯ дунё, баъд арз мекунад пеши худованда, мега: ё худованд, ман, мегам, хел одаме омадагӣ будам дар рӯи дунё, яъне ман ҳамин хел халқ карда будӣ, ки бояд ман ҳам шаҳри хидма аз тамоми камбудӣ бояд бирорам, халқ ма бой кунам, халқа. Яъне ман ҳамин хел одам мара офарида будӣ, не ки ҳоли ман ин корро накарда, ту ҷони мара гирифтӣ. Ва мега бест, ва малоикоро файрод мекунад: куҷа бен, малоико? Мега, дари гап шидааст дар иҷа. Азроила файрод мекунад, Азроила мега: иҷа биё, и бача оли оянда доштааст, ҷони ира чӣ ба гирифтӣ? Ёли ояндааш хуб будааст, шаҳра бой мекардааст. Малоико қатъи Азроил ҷамъ мешаванд, мегӯянд: худо, и паданалат до того касофат шид, ки ира просто и одами хуб буд, не ки аз гудакиш ҳамира ҳетет кардану бардор бардору шуштушуву и дигар ҳеҷ кор накард. И агар кам тарак мехонд, як дастша китоб питоб мегирифт, ягон ҷо як кӯшиш мекард, мо ира полный илма кӯмак мекардем, и олимтарин инсон шида. Қишлоқа бигем, ҳамун шаҳрша аз ҳамун мушкилӣ мебировард. Не ки накади кора. Охир зурмон омад, дигар намедонем чӣ кор кунем. Тиллоро бурдем, дар агароти момаш гур кардем. Ба шакли одам рафтем, гуфтем, ки ам агаротая пебол ки. Якам пебол мекард, тилло мебиромад. Ҳамун тиллоро мегирифту баъд шаҳрда тақсим мекарданд, бой мешиданд. Баъд камбудишона мекарданд. Уро ҳам накард. Бурдемишида дар чоҳ тела кардем. Чоҳда зина зина кардем. Ҳар як ҳамун зинара, ҳамун таждам тиллоро ба ҷо кардем. Ки ҳами ақаллан кӯшиши биромадан кина, ҳамуҷара бикаша, ҳамун чапа шава, тилло бироя. Баъд халқа бига, ки наиҷа тилло аз халқ биям бикованд, тиллоро бигирам, бой шава. Дидем, и касофат дар ҳамун ҷа ҳам ҳеҷ кор накард, шишт. Ба маҷбур шудем ҷонша бигирем, охи кида дар кор аст. Раҳмонова ҳозир мо ҳам 30 сол шидам хеле кардестем да, и беҳтарин аст, и асосгузор аст. Тоқат кунен, соз мешава, рақс кунен, соз мешава, тамоми зиндагитона битен Раҳмоновда, соз мешава. Ина охир самолётшам харидем, додем, а ҳисоби мардум харидагӣ аст. Яъне мо аст, пули мо қатӣ, моли мо қатӣ, чизи мо қатӣ харидагӣ аст. Ина охир инаи касофата 92 миллион долларда самолёт харидем, додем. Ҳолиам мардум ба умед аст, ки Раҳмонов фардои ёра хуб мекунад. Як рӯз Раҳмонов мемира ку, ба мардум ҳамта қашоқ мемонад ку. Нами 30 соли рақси кардагишон, 30 соли нами расходи кардагишон, тамоми чиза барои Раҳмонов додагишон, баъд пушаймон мехӯрад. Баъд пушаймон мехӯрад, ки мо 30 сол просто умрмона зря ба Раҳмонова тратить кардем. Медонӣ, намера? Просто зря тратить кардем. Просто зря пешвош гуфтем, рақсидем дар пешаш, бозидем, тамоми чиза иҷозат додем, бикы, хида да бикы, хайна боқимондагиша мо да бикы. Не ки ай боқӣ намонд ҳичи. Ҳичи намонд. Ина охир самолётам харидем, додемаш. Ҳеҷ кор на ай дастш наомад. Барои ҳамин, дӯстои азизам, яъне аз ин гапа ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? Ба умеди касе нашен, ки зиндагии шуморо ӯ калон шава соз мекунад. И просто як бигем, як қиссача буду. Анами қисса маънои ҳамуро дорад, ки ҳеҷ вақт ба касе такя накӣ, ки зиндагии тура соз мекунад як рӯзе. Ба умеди ин наша. Бихез, 30 сол вақта дар кунӣ сарф кардан, 30 сол вақта дар худат сарф ки, дар ватанат сарф ки, якдигартона эҳтиром да сарф кунед, олам гулистон мешавад. Шумо ку гӯсфанд нестен, дар болои сартон даҳмарда лозим бошад. Шумо инсонед. Меҳр додан ба якдигар, эҳтиром кардан, як одама диди пастидай, болотар бардоштан, агар ӯ шароита ту дорӣ, ӯро камтар боло бардоштан, поддержка кардан, на ин ки дигар ҳамаи чира ҳама одама чиқирӣ зади, болошта биёй бифурӯшӣ, бо посухтагӣ дигар мегира ҳамаи чира. Ай ҷо медона, посухт мега, ки ҷои дао буган медави ҳамуса. Фолбин тонам дар сари мардум омадем, бизнес кардем, бия фолот бинем. Як рӯз дар пеши як фолбинш рафтам, как раз як пом май буд. Ғайр рост дуромадам, налангида дуромадам, хидмам қапида. Ба ман гуфтам, ки як пои ман маиб аст, кадомиш боша, гуфтам. Ба гуфт, ки намедонам кадомиш, некам як тарафам дар киста. Гуфтам, ту фолбини, як пои ман маибай. Ҳозир дар пеши чиштагием. Ту мара Россия да мерай, мега, Россия да мерай, тура дар Россия пули калон интизорай. Ман гуфтам, уҷара моноле. Ҳозир дар пештум як по маиб аст. Лат хӯрдагӣ аст. Кадомиш аст? Гуфт, ки ман ира гуфта наметавонам. Гуфтам, пешит будагӣ чиза ту гуфта наметавонӣ. Ту баъди 10 сол ман Россия мерам, пулдор мешам, тира ай ҷо медонӣ? Яъне ки ино ҳам омадан сари мардума бизнес кардан. Барои чӣ? Барое ки мардуми камбағал зудбовар мешавад. Мардуми камбағала фақат дилтиӣ ки ку бугу зур мешава, ӯ намуда бовар мекунад. Ӯ намуам Фардо обещать кардан мардума. Фардо ту Россия бирай, кор зур мешава. Ӯ бечора Россия рафт, дар вагоно хов рафт. Пул наёфт, кидать кард, бо и посредник кидать ш кард. Яъне ки биёен ҳамин чиза аз байн барем аввал хидмон. И ба Раҳмонов тааллуқ надорад. Ҳамин муҳаббат, якдигарро поддержка кардан, гӯш кардан, ҷамъ шидан, 4-5 нафарро бигем болотар интихоб кардан, гӯш кардан, амура як сайт ҳуй карда. Бибинед, ҳаминҷа дигар миллатҳо ҳамашон ку группа доранд, сайт доранд, ҳама дар ҳамун ҷай, таксишам дар ҳамун ҷай ва ғайрашам, ҳамаш дар ҳамун ҷай. Дар мо чӣ? Ҳама бахча группа дорад. Як бор бидроем, биёем, гуфтем: е бача, мо ҳами агар 100 злотӣ ҳами тоҷикои ҳаминҷа будагӣ бошем, 100 злотӣ моҳона партоем, мо моҳона дута сета мошин мехарем дар ҳаминҷа. Агар ҳам фирма бикушоем, дута сета мошин, агар тоҷикои хидмон кор кунанд, ҳам зиндагиш меёва, ҳам бо даромад мешава, бо ҳам як тоҷики дигарро дастша мегирем. Е бача, биё як тоҷик тиҷорат бикунад, дигар тоҷик мурдаш дар тиҷорати ӯ да намерава. Ӯ сиёсиян ё ки ӯ намедонам, уҷа ту рафтамонӣ, уҷа ягон сиёсӣ мея, уҷа нара, авқот наха. Як тоҷик як чи бикушоя, намерава ҳеҷ кас. Ягон тоҷик намерава муса. Молодец ен шумо. Ба ин рафтортон шумо одам мешен. Фикр доред одам мешен фардо. Барои ки уҷа рафти, Раҳмонов тура дар уҷа суд мекунад. Раҳмонов уҷа суд накунад, бояд иҷа нарай. Иҷа нарай, титипит бишай, бигардӣ. Хулас, зинда бошед. Ба ин рафтормон ку ба ин 100-сола не, 500-солаи оянда ку одам намешем. Ман реально мегӯм ин чиза. Хафа нашед. Фақат болои сари шумо да Сталин дар кор аст. Халос. Беғарз аз Сталин дигар инсон раҳ намеравад. Яъне ки анам хел характери инсон дар кор аст, ки жёстко, твёрдо, сахт гуфти ҳамун гапо биқапа. Шояд поколение оянда камтаракак бигем, ки дигар намуд тарбия шавад. Набоша, инами рафторотон қати бирен, агар ку инами ватанам ай даст метен имрӯз пага. Инами ватана ай пушти рехимон ку ай даст метен, мерава. Ватан мерава ай бас. Реально мерава ай даст. Ягон ҷои шак шубҳа надорад. Раҳмонов 92 миллиона самолёт қати мегреза, мерава, ватан ай даст мерава, бо фардо меяд кас дига дар болои сар раҳбар мешава ку, баъд бо мегардӣ, гуфти ҳам гапо, шоҳи мо омаде, подшоҳи мо омад, буда пешу мерақсем 30 соли дига. Ҳамин хатиемон мегзара, мемре, мерем. Бо гудакомон мерақса, наберомон мерақса, хай наслҳо дига ҳам рақсидан мегиранд. Ҳамин таърихҳо ай сараш нигоҳ ки биё, дар пеш Чингизхонам рақсидагиянд, дар пеши намедонам Темурам рақсидагиянд, дар пеши любой одам, дар пеши арабам рақсидагиянд. Ҳеҷ кара мо инқилоб карда зиддиш хеста задагӣ нестем. Як та дитае ки хест зидди ӯ, бо худи хидмон тоҷик, мардуми Тоҷикистон хидмон киштемаш ё хидмон фурӯхтемаш. Ардагори мирем оддитарин охирон ҳами восе ҳамиам ба хотири миллат хест, хидмон гирифтем, фурӯхтемаш, киштемаш. Ин охирон Умаралӣ ҳамиам ба хотири миллат хест, худи тоҷико хидмон гирифтем, фурӯхтемаш, киштемаш. Чанд ҷавон дига ба хотири миллат хез, хидмон дуздидем, бурдем, зиндониш кардем, қатлиш кардем, киштемаш, баъзеоша дар дохили зиндон кардем. Ҳами ҳар як инсоне ки агар ҳаққи тоҷик дифоъ кард, хидмон тоҷики дигари дуздидем, бурдемаш, Иззат Ҳамон ва ғайро, Каромат Шарипов, дигар инсон ҳамаро бурдем, зиндон кардем, киштагимона киштем, зиндониш дар зиндон мондагист. Коме ки гап зад, киштемаш. Хидмон кадестем ира. Ягон кас дига накарда истодааст. Зинда бошед, дӯстои азизам. Агар сахттон расида боша, узр, не ки и ҳақиқате.